хабарҳои иқтисодӣ имрӯз 15 сентябр дар Паём ТВ. Бар асоси натоиҷи 2 моҳаи соли ҷорӣ даромади ширкатҳои мухориботӣ дар Тоҷикистон 15% афзоиш ёфт. Дар ин давра операторони мухорибот 1 миллиарду 702 миллиону 800 ҳазор сомонӣ, ҳудуди 166 миллиону 200 ҳазор доллар даромад гирифтанд, ки нисбат ба нимсолаи дуюми соли 2021 222 миллиону 400 ҳазор сомонӣ бештар аст. Ба 1 миллиарду 605 миллиону 100 ҳазор сомонӣ саҳми ширкатҳои хусусии мухорибот рост меояд. Даромади оператори миллии алоқа Тоҷик Телеком, корхонаи воҳиди давлатии почтаи Тоҷик ва воҳидҳои хадамоти алоқа аз 93 миллиону 100 ҳазор сомонӣ дар моҳҳои январ-июни соли гузашта 4,9% афзуда дар ҳамин давраи соли ҷорӣ то ба 97 миллиону 700 ҳазор сомонӣ расид. ҳиссаи операторони хусусӣ дар бозори хизматрасонии алоқа 94,3%-ро ташкил дод. То 1 июли соли ҷорӣ теъдоди корбарони интернет дар Тоҷикистон каме бештар аз 3 миллиону 400 ҳазор муштарӣ ва теъдоди корбарони алоқаи мобилӣ беш аз 6 миллиону 400 ҳазор нафарро ташкил додааст, ки беш аз 5 миллиону 400 ҳазор нафарашон муштариёни фаъол мебошанд. Дар Тоҷикистон аз 1 октябр қимати нерӯи барқ аз ҷумла барои аҳолӣ боло меравад. Қарори дахлдори ҳукумати кишвар рӯзи 31 август қабул шуд. Ин тасмим дар вебсайти нашрияи ҳукуматии ҷумҳурият нашр шудааст. Ин дар ҳолест ки дар қароре ки дар сомонаи рӯзномаи ҷумҳурият нашр шудааст, дар бораи чӣ қадар афзоиш додани он ишора нашудааст. қаблан ҷумъа далер вазири энержӣ ва захоири обии кишвар ба хабарнигорон гуфта буд, ки масъалаи боло бурдани қимати нерӯи барқро комиссияи кори назди хадамоти зидди инҳисории кишвар мавриди омӯзиш қарор додааст. бори охир дар Тоҷикистон нархи нерӯи барқ моҳи сентябри соли 2019 боло рафта буд. ба гуфтаи онҳо мардуми кишвар барои ҳар киловатт нерӯи барқ 22,66 дирам пардохт мекунанд. ба таври анъанавӣ тарофаҳои нерӯи барқ дар Тоҷикистон 15% боло рафтанд. агар болоравии дар пеш истода низ 15% бошад, пас мардум барои 1 киловатт нерӯи барқи истеъмолшуда ба ҷои 22,66 дирами ҳозира 26,51 дирам пардохт хоҳанд кард. вазорати кишоварзии Қазоқистон аз 14 сентябри соли 2022 маҳдудиятҳои содироти ғалла ва ордро лағв кард. дар ин бора сардори вазорати кишоварзии Қазоқистон Эрбол Карашукеев фармони дахлдор имзо кардааст. ҳамин тариқ истеҳсолкунандагони маҳсулоти кишоварзии Қазоқистон метавонанд бидуни маҳдудият гандум ва ордро ба хориҷа фурӯшанд. қаблан ба манзури таъмини амнияти ғизоии Қазоқистон тасмим гирифта шуда буд, ки барои содироти гандум ва орд квота ҷорӣ шавад. аммо пас аз ба эътидол омадани вазн дар бозори ҷаҳонӣ ва пешгӯиҳои мусбати ҳосили ғалла дар Қазоқистон тасмим гирифта шуд, ки квота лағв шавад. нархи арз. бонки миллии Тоҷикистон қурби расмии асъори хориҷиро нисбат ба пули миллӣ сомонӣ барои имрӯз 15 сентябр муқаррар намуд. тибқи нишондоди бонки миллии Тоҷикистон, арзиши пули русия дар бозори арзи кишвар 100 рубл 16 сомониву 55 дирам қимат дорад. тибқи иттилои бонки миллӣ дар бозори арз 100 евро 1021 сомониву 54 дирам нарх дорад. асъори амрикоӣ бошад 100 доллар баробари 1024 сомонӣ аст. нархи нафти хом. нархи миёнаи фурӯши ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои Intercontinental Exchange ва Brent Futures Лондон 93 доллару 96 сент муомила шуд. нархи миёнаи ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои New York Mercantile Exchange ва Lightsweight Oil New York 88 доллару 47 сент муомила шуд. нархи тилло. қурби тилло дар биржаҳои Лондон субҳи имрӯз 1698 доллару 49 сент барои 1 унс таъин шуд.